салому алайкум падарон, модарон, хоҳарон ва бародарони азиз. Хуш омадед ба канали ман Нисино. бовар мекунед соат 12 шаба занг задан ки илтимос ака доктор биё ки аҳволи беморон вазин аст. ба худо қасам ман ҳози дар раҳ рафта истам. ҳам қазоб бовар ки мушкиле ба мара мушкилае, лекин ман рафта истам. ба худо як ҷое аст ки ман бовар ки якум ҷои Москва где-то як 70 километр дур аст ва 12 шаб. вақте ки ман мегӯям бародаро бигиред бироед дастгирӣ кунед, ҳеҷ гап надорам, баробари дигар бародаро моро биёед дастгирӣ кунед. бовар ки ман намедонам шумо чӣ фикр доред, яке ба худо қасам барои ҳар як қадами шумо фикри хуб дорам. бироед дастгирӣ кунед бародаро, подписатсия кунед. Ин ман ҳастам доктор Беҳрӯз Мамаҷониҷон. Кадомам миллиардерти миллионерти ки биро як дастгирӣ ки я спонсорӣ ки ҳеҷ гап надора. дигарора мебироед дастгирӣ мекунед, ҳамин моро ба қатори дигаро дастгирӣ кунед, я спонсорӣ кунед. моро май дигаро зур мешем иншоалло. илму олиро хуб гирифтем, вале спонсор гуфтазеги я спонсор биёд дастгирӣ мекунам. ман ба ҳар ҳол раҳ нишонтон медиҳам, шумо бинед ки мисол раҳ чӣ хел аст, ҷои торик. бовар ки худам тоқа рафта истам, ҳайрони зор мемонам як хел вақто. бидурем бародаро, барои збори клиника гуфтам илтимос дастгирӣ кунед. барои конкурс ёрдам мекунед дигарора. барои ҳамун клиника гуфтан мақсад доред дастгирӣ кунед бародаро. як беморӣ мешавад, бовар кунед, намедонам ки чӣ хеле як ҷо дору ба қаб кунам, гирам баромя бародарро дастгирӣ кунем. хайрам мақсад иам як хубии моае, лекин ба ҳар ҳол бовар кунед як ҷо медоштам ки мақсад беморро меовардам ҳаминҷо худам тавобат мекардам, ягон мушкиле надошт. бидуред дастгирӣ кунем бародаро. ҳай иншоалло корои хуб ба ман дар ютуб мемонам. майда бидуред дастгирӣ кунед. як ҷойҳои рафта издам ки бовар мекунед ин қадар сторикай, ин қадаргаш ҷоро бинед. кӯам миллионере ки бига ки доктор Беҳрӯзҷон биё ман дастгирит мекунем. опа хай иншоалло бовар дорам ки як рӯз не як рӯз моро соҳиби як кабинета ки меша ки барои бародари муҳоҷири худмон дастгирӣ мекунем иншоалло. ина бинед бародаро. памятмо камай бо камтар гап мерем, баъд бо синмат мекунем, чунки яко телефонои ҳамиятдор нест, мақсад ҳамаша камера кунем. ина бинем бародаро чӣ хел торика. бовар кунен, ба худо қасам я хел ҷо мерам метарсимо. хай ҳамин моро дар ҳамин ютуб воима кардем, бачаҳоро дастгирӣ мекунем, меган ё мард бош ё дар хизмати мард бош. моро ҳамин сухана дар ҳамин майнаи сар муҷо кардем, рафта истем. ҳеҷ гап надорад. шояд ки ягон одами муъмини мусулмон боша ки ҳамчун спонсор дастгирӣ мекунад. иншоалло ягон ҷо бародаро дастгирӣ кунед. мақсад чӣ хел бигӯм шуморо дига кунед, изо мекашам. бо як хелш мега ки ака доктор ҳамин клиника кушода намешава. мешава иншоалло. агар мо ҳама як ҷоя бошем мешава иншоалло. ина нигоҳ кунед. онаи другой ворд метарсӣ. бисёртар ба ман савол медиҳанд ки ака доктор чӣ ба ки ягон бизнес намекунӣ.
ман медонед дар ҷавоб чӣ мегӯям. Бародарои азиз, бовар мекунед намекунед, бисёр соли хидмат дар ҳамин мединститут сарф кардам. Дигар ман роҳи назад надорам. Фақат манам период медисина период гуфти гапи расо. Канали Ибн Сино период. Фақат ҳамин хел мегӯям. Барои чӣ? Барои ки дигар ягон акай пулдор надорам ки бигира дастгирим кунад. Фақат худам тоқаям ва Аллоҳ дар толи сарам дастгирӣ. Бу баъд шумо бародаро бидурои дастгирим ки ёрдам кунем, вақтаи каналам бихеза. Як канал пул кор накарда издам рост гапа. Хак чхела як пир мешай, худат 50-60 мешай, баъд медуро видеота тамшо мекунӣ ки наверот ё ки тамшот мекунан ку баъд дам мегирӣ меги бачам эй инами хеле буд бобот инами хеле одам буд дастгирӣ мекард. Бо наверота шавқманд мекунӣ барои ояндаи миллати худат. Так что бародаро инами хеле гап хабар. 200 метров. Продолжайте Гуфти движение гапи прямо. тоҷикуги ана биги дега. Ана биги дега. Уна шавури ҷараби. Таб торика эй. Ҳеҷ чара намебинӣ. Бемори мо дар куҷо боша? Бемори мо дар куҷо боша? Хай акҷа. Продолжайте движение прямо. Затем поверните налево. Да, затем повернуть налево, направо, но бемори мо куҷо да боша? Бемори мо куҷо да боша? Поверните налево. Чилай? О, ана мехам мерафта ку. Иҷара би. Иҷара мегам бисёр тоҷику. Ох, чи ай? Ох, мартаку чи ай? Через 600 метров Подождите. вы прибудете к месту Опа. назначения. Чӣ буд? бовар ки чизе буд ки баробари ман мерафт наки. Ина бародаро ҳоли зора бинед. Ким куҷо расаза? бовар ки чӯта ҳеҷ наметавоҷади хонаҳошон маълум нест ки ҷа хона ҳаст нест чӣ хеле ҷа. бародарои азиз, бовар ки як ҷой омадем ки хай бемор ҳолати вазнин дар қарор дора. омадем рости гап дита як ним соат шиштем таспи бемора хам бурдем. иншоалло ки давлениш паст буд. бемор хеле хеле вазни саломатиш камтарак хуб шуд. нама рафтист омадам ва гуфтанӣ ҳастам бародарои азиз ки касоне ки бемор мешавед занг занед. ҳамин ютуб канали ман барои муҳоҷири бачаҳои тоҷика мақсад. иншоалло дастгиритон мекунем. хай шуморо дастгирӣ кунед, як хизмати худоро биростонед. бовар ки худам тоқаям ҷа торикай. хай ка қатъи шумо да гап зада нарам камтар тарсида намумкин е одами зотай. барам қара бародаро илтимос мекунем бародаро бидуроен фақат лайк мекунед, чӣ мегӯяд, шер кунед, дастгирӣ кунед. бовар ки ҳам ҳай кардастам, ҳам бо хидмат кардастам. барои як интереси бошада шумо да як шумо пагарӯз бидонед ки ҳамин доктор беҳрӯз буд. хай видеоро ба он хотире кардастем ки як рӯз зиндаем шояд мурдаем фарон и ҳаётай. як рӯз намебинем мега ки ин бародар хай хизмат карда ҳақ мана дуо кунед. ҳама вақт дуо кунед ки ба ҳар як мушкилиён дучор мешавем. вале иншоалло боварӣ дорам ки ягон рӯз мо спонсори худро пайдо мекунем, дастгирӣ мекунем. иншоалло аппаратурмонам мехарад. иншоалло ки дастгиримон мекунем барои як маркази тиббӣ сохтан. иншоалло и орзуи мане. бояд ман иншоалло ки орзуи худам амалӣ кунам. ҳар як инсон орзу дора, мақсад
مثلا خود ارزوی ماشین نداری، ارزوی دیگه چیز نداری. من ارزوی کلینیک ساخته ندارم. این ارزوی منه. برای چی که من 12-13 سال خدمت شو صرف کردم برای همین مدیسینه. اگه که من که نکشم این برای من نمیشه. من انشالله که باید کشم، باید. بعضا برادرم مسخره میکنن دکتر ای میکشه نمیکشه اولی نیزویست. انشالله میکشیم. خدا نگهبان تو باشه برادر.